ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне НОКАУТ қарор дорем ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони UFC ва мурочиати Нурулло Алиев ба Мухлисони гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. оғоз мекунем аз суханони ҷанговари чеченитабор Ҳамзат Чимаев ба тарафи Колби Ковингтон. Ҳамзат дар саҳифаи твиттери худ ана ҳамин расмро гузошта чунин нависонд: эй ҳаромзода, биё набард кунем, ман дили туро меканам. Пас аз ин суханҳо боз ба тарафи Колби чунин нависонд: ба милисаҳо занг бизан, ман ба назди ту омада истодам. Ту муаррифгари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нестӣ, ман Иёлотро муаррифӣ мекунам, ту муаррифгари тарсончакҳо ҳастӣ. айни ҳол аз тарафи Колби ягон ҷавоб ба ин суханҳо пешкаш нашудааст, аммо Тони Фергюсон бошад ба суханони Ҳамзат Чимаев ки Колби Ковингтонро даъват карда изҳор дошт ки ӯ Амрикоро намояндагӣ мекунад, ҷавоби баъди худро дод. ҷавоби Фергюсон: ту киро намояндагӣ мекунӣ? ту ҳатто мисли Ҳабиб Фарбеҳ вазни худро дуруст карда наметавонӣ. дар ҷоят нишин ва хомӯш шав, то ки ман туро арӯси худ накунам. дар оғози пандемия ту дар куҷо будӣ? албатта муҳорибаи сухан дар шабакаи иҷтимоӣ миёни ҷанговарони ташкилоти беҳтарини ҷаҳонӣ яъне UFC тамомшавӣ надорад. ҳамчунин Ҳамзат Чимаев дар бораи Конор Макгрегор дар подкасти YouTube канали Hustle MMA гуфт ки Макгрегор дар нақшаи васоити ахбори омма пир шудааст. ман ба Конор навистам: биё як драма шоуи калон ташкил кунем. баъд аз 10 дақиқа ӯ ҷавоб дод ва ҳамин тавр сар шуд. айни ҳол Конор ва ҳамаи ҷанговарон дар нақшаи машҳур будан ва дар васоити ахбори омма пир шуданд. одамон аз ин хаста мешаванд, чизи нав мехоҳанд ва ин сирри махфӣ нест ки худи ҳозир ман яке аз номҳои машҳур ҳастам дар UFC. албатта қайд кардан зарур аст ки айни ҳол ҳама одамон ба Ҳамзат диққати ҷиддӣ дода истоданд, аммо айни ҳол ӯ рақиб надорад. экс-чемпиони Беллатор Майкл Чендлер ки рекорди касбиаш 22-7 мебошад, боварӣ дорад ки муҳорибаи навбатии худро бо Конор Макгрегори ҷанҷолӣ баргузор мекунад. суханони Чендлер: агар ҷанг бо Макгрегор сурат гирад, шумо маро дигар хел мебинед. ман фикр мекунам ки ман дар истифодаи маҳорати сухан ва усули ҷиу-ҷитсу дигар ҷанговаронро дар ҳайрат мегузорам. мебинем, ман Конорро ҳурмат мекунам, ҳамчун ҷанговар низ ҳурмат мекунам ва ҳатто трештокҳои ӯро низ ҳурмат мекунам. бениҳоят ин рӯзро интизорам. дар аввал ӯ бояд барқарор шавад, баъдан мебинем. агар ҷанги мо баргузор шавад, ин як ҷанги тамошобоб дар октагон мешавад ва ман кафолат медиҳам ки дар пешбурди мубориза қарор хоҳам гирифт. дӯстон, шумо ба гуфтаҳои Майкл Чендлер чӣ фикр доред? гуфтаҳои ӯ рост аст? ва агар ҷанги инҳо баргузор шавад, пас дар ин набард ки ғолиб мебарояд? ҷавоби худро дар комментария нависен. мо бошад мегузарем ба хабари асосӣ. ҷанговари бебохти Точик Нурулло Алиев ба Амрико намеравад ва дар ташкилоти UFC баромад намекунад. дар ин бора аз нашри охирини ӯ дар Инстаграм фаҳмида мешавад: аз ҳама лаҳзаи ҳассос барои бародарони ман ва ҳамватанони ман, ҳамаатонро қадр мекунам, ба наздикӣ такрор мекунем. дӯстон, ба наздикӣ такрор мекунем гуфтани Нурулло шаҳодат медиҳад ки ӯ ба Амрико намеравад ва дар ташкилоти IMC Fight Night ҷанг мекунад. айни ҳол Нурулло Алиев пас аз Тоҷикистон баргаштанаш бо мураббии худ дар соҳаи кроссфит Макс Докучаев марҳилаи барқароршавиро гузашта истодааст. Пару комментариев на счет сегодня тренировки. Сегодня силовая была спокойная, мы не торопились, мы поработали над спиной, мы поработали над руками, мы прокачали ноги, мы прокачали дух. Ну, дух прокачивать не нужно, потому что все в порядке всегда, но на каждой тренировке мы все равно немножко хватаем. Спокойно поработали, сейчас у нас сказочная неделя, разгоняемся после перерыва и будем набирать. Приятно вас удивимся. От души. Тренер сила. ба Нурулло Алиев марҳилаи барқароршавии хубро орзумандам. дӯстон, агар ҷангҳои Нуруллоро мисли ман ёд карда бошен, дар комментария Нурулло ба пеш нависонед. дӯстон, агар ҷангҳои Нуруллоро мисли ман ёд карда бошен, дар комментария Нурулло ба пеш нависонед. ку бинем дар ҳақиқат чанд нафар бозгашти Нуруллоро интизорай. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони MMA. ба шабакаи мо обуна шавен ва зангулачаро барои видеои оянда гирён кунед. ман бо шумои паси видео ва хабарҳои ҷолиб мешавам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи НОКАУТ тиҷӣ бошед.